Касали рагаи ҷигараш. Шароити хӯрондану пӯшондани кӯдакҳо ман надорам. Хай гадоӣ мекард. Ман ба гадоӣ чанд қад зиндагӣ пеш мебарам дар хона. Кӯдакҳо пули калон дар кора барои табобат кардан. Бо кӯчибама гирифтам, хонаи модарам омадам. Гуфт ки акам гузашта. Дасту пончаам ранги шикастагӣ шуд. Ози пули квартира ба сар ма омада. Шикояти сокини деҳаи Шаҳдбори ҷамоати деҳоти Раҷаб Исмоилови шаҳри Ваҳдат моро дар ин ҳавои сард водор намуд, то ба оидати ин оилаи ниёзманд биёем. Ҳарчанд номи деҳа Шаҳдбор аст, аммо зиндагии Мадина, ки имрӯз ба мо муроҷиат намудааст, пур аз заҳри дарду ғам аст. Биёед аламҳои дили ин зани танҳо ва кӯдакони ятимашро аз забони худи ӯ ва фарзандонаш шунавем. Аз ночорӣ ин зани шавҳармурда дар ана ҳамин кулбачаи хоксорона, ки ягон шароит надорад, иҷора мешинад. Манзили онҳо ба дараҷаи сард аст, ки бадани кас аз хунукӣ ба ларза медарояд. Кӯдакони ятими Мадина аз хунукӣ дарақ дарақ ларзида бо азобҳои алим дар ин кулбаи пур аз заҳ ва нам зиндагӣ мекунанд. Ӯ зор зор мегиряд барои шавҳари ҷавонмаргаш, мегиряд барои бахти сиёҳи худ ва кӯдакони хору зораш, мегиряд аз ғами бехонагию дарбадарӣ ва дарду ранҷҳои зиндагӣ. Ман Зокирова Мадина аз шаҳри Ваҳдат, истиқоматкунандаи ҷамоати Раҷаб Исмоил, деҳаи Шаҳдбор. Шавҳари ман муддати 2 моҳ мешавад аз дунё гузашт. Ҷигараш сериёз печ буд. Моҳон дар хонаи хусуру хуштоманам зиндагӣ мекардем. Баъдан ки шавҳарам ки касал шуд, қайсингилов хонаи хусуру хуштоман ман дар номи шавҳари худаш кард. Баъдан моҳона айхона сир кардак. Ман ба 4 фарзандам дар иҷораҳо гашта шавҳарамро табобат мекардам. Дар поликлиникаи Мансур шавҳари ман хоб буд. Анализаш супорид, гуфт ки касали рагаи ҷигараш. Пули калон дар кора барои табобат кардан. Ман надоштам пули калон ки шавҳарма табобат кунам. Хай гадоӣ мекард. Ман ба гадоӣ чанд қад зиндагӣ пеш мебарам дар хона. Кӯдакҳо иноам нон мегуфтанд, анқоб мегуфтанд. Унҷо вай ушушкашол буд. Доктор вай ҳамаи чиро иҷозат надод, гуфт ки фақат хомшӯрбои бенамак мекунӣ, гӯшт қатӣ, картошка намедазӣ, намак намеандозӣ, сабзӣ, пиёз, баргалӣ. Худтон медонед, хоҳарҷон, ки нархи наво чӣ хел қимат аст. Ай куҷо шароити ман мерасад, ки ман рафта гӯшт мехарам? Фақат банан мехӯрд, нон намехӯрд. Заказ мекардем, хлебпоза намак намеандохтам. Вақте ки намак мехӯрд, шикамаш дамиш мекард, қадар мешид. Баъд беҳолатӣ кардан мегирифт. Баъд ҳолаташ ки вазбин шид, хусур ман телефон кардам, ки ман ҷои бурдан надорам, хона хунукай, агар имконият дошта бошӣ биё барем ҳамуҷа беста. Духтур гуфт ки намешавад. Баъд гирифта хонаи хусурам бурдум. Қайсингило мара раҳ надод, гуфт ки набес, кӯдакот ғам метия, вақт очириқ мешавад дар хона, и касала намемонам туна. Ман кӯдакома гирифтам, гашта омадам ҳамиҷа, ҳамин квартира омадам. Дар байни як ҳафта гузашт, ҳевари майдаким занг зад. Соат 12 шаб буд. Дар ман занг зад. Дасту пончаам ранги шикастагӣ шуд. Телефона бардоштам, гуфт ки акам вазмин шудагия, кӯдакҳоя гир биёр, гуфт. Кӯдакҳоя гирифтам, бурдум. Чашмо сини болоам хел лав даҳанашам хел кафидагӣ рӯ варам кадаги, гӯшош хун омадаиста, хур хур кадаиста. Комада ғалтид, вазбин шид, ҳама нафас ба фасаш гирифт. Бо гирифта поликлиникаи Мансур бурдумаш, ки гуфт намешавад, табобат надорад. Гирифтем, бурдемша хонаи хусурам. 2 рӯз истодак. Баъди 2 рӯз соати 10 шаб буд. Бо қайним занг зад, гуфт ки акам гузашта, аз дунё гузашт. Саҳар ман торик баро соати 4 хеста кӯдакҳоро гирифтум, хонаи хусурам рафтум, ки дар ҳақиқат аз дунё гузашта. Ҳамаи ҷояшам хес коч кардагӣ, маҳкам кардагӣ, дасташ манам ҷошам коч кардагӣ. Ба Гуфт ки ҷигараш кафиду хун ай даҳану бинияш наёмаду дар куҷоеш ки як раг дошт, ай рагоаш зада хун буромад. Гуфт ман накард. Гуфт ҳамхе скотчҳои паҳн кардаги, ҳамхе маҳкам кардагӣ буд ҳамаш. Баъд то соати 12 истодем, соати 12 мурдая бардоштан, шавхучон шуштан. Хай соати 12 мурдая бардоштан. И бачам, бачи калони дӯстои ман, ки бачаам сари манзил рафтам. Ба сугашта омадан, гуфт ки и бачаам гуфт ки оча дадама дар хок мондан. Гуфт кафанаш пури хун буд. Ба ман гуфтум ки хай бачам зиқ нашавӣ, касали раг буд, биниш хун омада. Гуфтум бароям скотч кардагӣ буд ки кӯдакҳо натарсам. Ба ман бегони кӯдакҳома гирифтум, омадам, писари калоним наомад. Гуфт ки оча ман истам, ақаллан се бегаи дадам атиям ба ман бурам. Бабаям ду рӯз гузашт. Бачи калоним зан зад, гиря кард ба телефони дадаш. Гуфт ки оча метавонӣ омада маро барӣ? Гуфт ман наместам дар инҷа. Гуфтум чӯа? Гуфт ки оча наметавонам истода. Гуфт асабом вайрон шуд, сарам дард кардеста, ҳамин сарам приступуш ман накардеста, оча биё мара бар. Ба қайни ма телефон кардам ки хай да такси шинонеша. Гуфтум ман Зарнисор мерам, кӯдака мегирам. Гуфт ки майли. Да такси сувор кардан рафтум, ай Зарнисор овардам. Ҳамин бачи калоним ай мошин фуромаду гуфт ки оча ҳамин почаҳом ранги шикастагия. Ба гирифта хона овардам, хай чой пойдам кардем, хӯрдем. Гуфт ки оча бовар мекунӣ, хиёл мекунам ки тамоман дига ҳеҷ касе нест ки дар болои боми мо бестаду моро нигоҳ бикунад. Гуфт чӣ хеле буд набуд, мақсад падар буд, атори сари мо касалам ки буд, сутуми мо ба қувват буд, мо такя ба сутун мекардем. Оча мо дига падар надорем, куҷо мерем охи ҳамиазани танҳоӣ, ай куҷо зуруд мераса моро нигоҳ бин карданда. Ба хотири сер кардани шиками 4 тифли ятимаш Мадина гоҳе танҳо ва гоҳи дигар ҳамроҳи модари пираш ба гадоӣ мебарояд. Вале шахсоне ҳастанд, ки ба ҷои хайр кардан суханҳои талху нишдор зада дили беин ҳам озурдаи ин зани сиёҳбахтро хун мекунанд. Мана 2 моҳ шид шавари ман мурда наша. Ман рӯ барои ҳамин куҷо да буромада гадоӣ мекунам, дар роҳи идора рафта гадоӣ мекунам ки барои ман ягон чи ёрдам кунад, кӯдакон ба хона гӯшнанд, ман ягон орд равхона, ягон нон харида гирифта баром кӯдакон бихӯрам. Инҷа да квартиран мешинам, як моҳ да 300 сомон пул метиём. Хай худтон мефаҳмед хоҳар шароите ки ҳозир дар бозор нарху наво чӣ хел қимата, на хӯрдани мақсад пӯшиданӣ, шароити квартира, на аловӣ, на зиндагӣ. Рӯи ҳаме печкаи светӣ дорам, ҳамира кам кам мемонам, бо очочик бисёр кор накунам гуфта мекушам. Ҳозир кӯдакҳом силфа шидиям, месилфанд. Надорам шароите ки мақсад дору порушона бихарам. Ҳозир пули квартира ба сар ма омада, вале очочикам кор кардиста айса. Успет намекунам охир ки кадом зиндагия пеш барам, пули квартира сию мақсад ё кӯдакҳом да хӯрданӣ биёрам. Намедонам охир дар печу поби зиндагӣ мондам, да куҷо муроҷиат кунам, куҷо равам. Намедонам ки ба назди кӣ равам ки дасти ятимои маро бигирад, сари ятимои маро зила кунад. Рӯзе ки мо ин кадрҳоро ба навор мегирифтем, дар дастурхони Мадина ҳамагӣ 2 кулча буд. Зан бо чашмони гирён он 2 кулчаро тақсим карда ба фарзандонаш дод ва хост барояшон ақаллан як пиёлагӣ қандчой кунад. Аммо дар хона ҳатто шакар набуд. Кӯшиш накардед ки дар ягон ҷо ҷои кор ёбед? Кор ёфтам, чанд ҷо муроҷиат кардам. Пас одамое ка официантка гуфтанд, ҳолатҳои коршон қинтар буд ки мақсад раҳи дур, раҳи Душанбе соати 12 1 шаб ҷавоб мешаванд. Кӯдакҳо дар хона бесоҳиб мемонданд. Охи ино кӯдакана, иноро да кӣ монда равам? Хай ягон ҷое бошад ки мақсад аз саҳар то соати 4 кор кунӣ, соати 4 омада бо як авқот кунӣ, як либоси кӯдак табушӯ, як хонаи кӯдака гарм кунӣ. Охи ино кӯдака, надонам ки ино калон бошанд ки ман иноро партофта равам то соати 12 1 шаба кор кунам. Хештабор кӯмак намекунад? Намекунам, як додари инвалид дорам, худаш муҳтоҷае. Модарам боша, дастошам аш сӯхтагие, кор карда наметавонам, хе полнисти сӯхтагие. Ҳавли додарам 2 сотиқа. Занои ҳозира мемонанд, ки ман ҳамроҳи 4 фарзандам рафта давай мақсад бори зиндагӣ вайда бошам. Чанд маротиба рафтам, янгам гуфт, ки агар ту истӣ, мақсад ман хона холӣ мекунам, мерам, ту биши дар хона. Гуфтам, не, зиндагита вайрон накун, ман квартира мегирам. Гуфтам, квартира мерам мешинам, зиндагита вайрон накун. Аз мурдагии шавҳарам бошад, ягон бор авқоти ҳалол хӯрдагӣ нестанд кӯдакҳои ман. Хай, ӯ кас буд, касал буд, бо ягон кас ёрдам мекард, я ӯ авқот роӣ мекард, кӯдакҳои ман мехӯрданд. Ози ай вақте ки вай гузаштагие, авқотҳои ҳалол надоранд кӯдакҳом бихӯранд. Рӯз пайка рафтем талбидани, ҳамон милиса мара тела кард, дар дарун дандони ман шикаст, даруни даҳани ман кафид. Аз ҷоям хестам, гуфтам, ки ман зур омадагӣ, ҳамҷо омада гадоӣ мекунам, барое ки дар хона 4та фарзанди ятим дорам. Чашмшон барои ки очаи ман дастет кашаком нона хӯрдание меёра, ки мо бихӯрем, мақсад ай гушнагӣ намрем. Кӯдакҳо мактаб хонда истодан ҳозир? Кӯдакҳо мактаб мераванд, ай мактаб кӯдакҳо ман намебирорам. Либосам, костюм буругай, ҳар куҷо ёрдам кардан, ай чанд идораҳо рафтам, ай кӯдакҳошона додан овардам, шуштум, утӣ кардам, ҳамонора мепӯшонам, роӣ мекунам мактаб. Ман Алимов Неъматулло, ана раиси ҳамин деҳаи Шаҳдбор. Мадина ҳамчун ҳамин сокини ҳамин деҳаи Шаҳдбор, шароитиш вазбина, хай соҳиби 4 фарзанд, ана шавҳар надорад, шавҳараш гузаштагиай. Ай дастмон чӣ бия мекунем, хай ки бо ҳамаи кӯмаки шумоам мода бо ваяда барои ҳамин Мадина зарур ай. Хоҳиш мекунам, ин агар касоне ки хайр мекунанд, ман муҳтоҷи як сарпаноҳ ҳастам, як кладовкаам ки бошад барои кӯдакҳои ятими ман, сари кӯдакҳои ятими ман сила кунанд. Ҳамин як хонаам боша, як кладовкаам ки бошам, кӯдакҳом ай дар дуру кунам, мақсад як ҷоям ки кор кунам, аммо 300 сомоне ки дар квартира метавонам, ҳамина бурда қатъи кӯдакҳом як бурида нон кунам, бихӯрам. Пайвандони шавҳараш ба ҳоли зори 4 фарзанди ятими Мадина раҳм накарда, ин зани бебахтро аз дар берун карданд. Вале мо умедворем, ки муштариёни сомонаи оила нисбати тақдири ин ятимакони гирён бетараф намонда, ба Мадина ва бачаҳои бепадараш дасти ёрӣ дароз мекунанд, зеро бузургон фармудаанд: ҳар ки хандонад ятими хастаро, ҳар ки хандонад ятими хастаро, боз ёбад ҷаннати дарбастаро.